дуруд тамошобинони азиз, мухлисони ҳамешагии телевизиони варзиш. Ҳар шахс дар дили худ як сир дорад ва мо дар барномаи сирри ногуфта мекӯшем ки ҳамон рози пинҳондоштаи қаҳрамони барномаҳои худро ошкор намоем. имрӯз ҳамсӯҳбати ман аз шахсе ки алоқамандони риштаи ҷудои кишвар ва берун аз Тоҷикистон хуб мешиносанаш, ягона довари дараҷаи байналмилалӣ аз Тоҷикистон Рамзи Шамиров. рамзи, ташаккури зиёд ки пешниҳоди моро пазируфтед ва ба барномаи мо ташриф овардед. Ташаккури зиёд ба шумо ки даъват кардед, вале ман ягон сир надорам ки ба шумо қатъи гап занам ва тамоми сирҳои худро ошкор мекунам. ихел бошад беҳтарин. Барои шахсоне ки дур аз ҷудо ва дур аз варзиш ҳастанд, биёд як рӯшанӣ андозем. Шумо ҷавонтарин довари байналмилалӣ дорои категорияи Б дар Осиё ҳастед. ҷавонтарин довари байналмилалӣ дорои категорияи А дар ҷаҳон ва ягона довари байналмилалӣ аз Тоҷикистон ба ҳисоб меравед. Шумо чӣ гуна ба ҷудо омадед? Бале, ман соли 2018 то соли 2018 ҷавонтарин довари ҷаҳон будам ва баъдан ҳамсину соли мано боз аз дигар давлатҳо қатъи ману ҷудоварӣ мекунанд ва мо дар як феҳристи ҷаҳонӣ қарор дорем. рамзи, то андозае ки ман медонам, шумо дар хурдсолӣ аллакай ба машқу тамрини ҷудо оғоз карда будед. Мо аз хурдсолӣ аз синни 5 солагӣ ба риштаи гӯштини миллӣ шавқ ҳавас дорем, чунки мо дар хонаводаамон аз амакиҳо, аз падар, аз бобиҳои мо гузаштагиам ва дар хонаи худ соли 90 агар хато накунам таҳти сарпарастии амакиҳом зал кушодем, зал барои гӯштин ва ин зал то ҳозирам фаъолият карда истодааст дар Хорӯғ ва аз синни 5 солагӣ ман дар гӯштин ҳастам ва баъдан ба дзюдо машғул шудам дар синни 10 солагӣ ва то ҳозир дар ҳамин риштаи дзюдо дар ҳамин соҳа кор карда истам. аммо шумо дар донишгоҳ дар самти муносиботҳои байналхалқии иқтисодӣ таҳсил карда будед? Бале, соли 2004 ман донишгоҳи давлатии шаҳри Хорӯға тамом кардам ба ҳайси иқтисодчии байналмилалӣ. иқтисодчии байналмилалӣ падари шумо бошад? Падари ман муаллими забони англисӣ. аммо шумо интихоб кардед ки ҳамон роҳи иқтисодчиро идома надиҳед, баръакс самти ҷудоро интихоб кардед, афзалтар донистед. Чунки дар мо 5 касе, ман ҳама калон ҳастам. хоҳарои ман ба тарафи падар гирифтагиам ва ё арсияшон ихтисосашон ҳамчун муаллиманд. вале ману бародарам дар дигар соҳа ҳастем. Ман ҳамчун иқтисодчӣ кор кардам баъд аз донишгоҳ, ҳам дар соҳаи дзюдо ва ҳам дар соҳаи иқтисод дар шаҳри Хорӯғ ва баъдан соли 2008 ҳамчун довар ҳамун имтиҳони ҷаҳонӣ задам дар категорияи Б. баъдан уже дигар уже корам ба самти дзюдо рафт ва дар соҳаи дзюдо кор карда истодам. он дам шумо 26 сола будед? Бале, 25 сола будам дар ҳамун вақте ки ман дар соли 2008 ин сол яке солҳои беҳтарин ба ҳисоб меравад барои дзюдои тоҷик, чунки худи ҳамин сол моҳи август Расул Боқиев соҳиби медал шуд дар Пекин. ман бошад моҳи июл ҳамин дараҷаи довариро гирифтам дар шаҳри Сана буд ҳамин мусобиқаи ҷавонон ва наврасон чемпионати Осиё буд ва баъдан моҳи август Расул Боқиев соҳиби медали биринҷӣ дар бозиҳои олимпӣ шуд. аммо шумо як фосиларо партофта истодед дар ин замон, вақте ки шумо хатми донишгоҳ кардед ва пас аз он довари дараҷаи Б гаштед. дар он фосила шумо дар Федератсияи Русия барои гирифтани унвони илмӣ сафар карда будед? Бале, дар шаҳри Санкт-Петербург буд соли 2006. ҳамчун ман барои корҳои илмӣ як сол хондам ва сабаби нарасидани маблағ ҳамун дарсҳоро давом дода натавонистам ва баъдан ба корҳое ки дар дзюдо буданд ҳамчун довар ва ё сарфаҳм шудем ва баъдан ба фаъолияти доварӣ машғул шудем. ҳамон давр ба шумо аз ҳама зиёд кӣ кӯмак расонид ва кӣ мусоидат кард ки шумо ба
дараҷаи б доварии байналмилалӣ расидед? вақте ки ман дар москва будум дар ҳамун соли 2008 ноиби президенти кумитаи миллии олимпӣ ширинҷон мамасафоев буд ва баъд бо расул боқиев ва мураббии вай Илчининов Владимир Николаевич кор карданд якҷоя барои бозиҳои олимпӣ ва чуноне ки ба ҳамагон маълум аст дар мусобиқаҳои пеше ки расул куштин гирифтагӣ буд мо аз Тоҷикистон довар надоштем ва яке аз сабабҳои ҳамин буд ки расул дар баъзе сабқатҳо наметавонист ба ҳамон ғолибияти худ ноил шавад аз сабабе ки Тоҷикистон доварро муаррифӣ накард дар мусобиқаҳо. Ин яке аз паҳлӯҳое буд ки ба тими Тоҷикистон ва ба ҷумҳурии мо довар лозим буд. вақте ки ман дар Москва будум дар ҳамон зале ки машқ кардем ман бо муаллим шинос шудам ба худи расул қатъан шинос шудем мо ҳамсол будем ва муаллим Илчанинов ба ман ҳамун тавсияи доварӣ дод чунки вай дар вақти худаш ҳам довар будагиай ва ҳамун нозикиҳои манда ёд дод дар муддати як моҳ вале пешниҳод аз тарафи кумитаи миллии олимпӣ буд ҳамун ноиби президенти кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон Шириншоҳ Муҳаммадсафоев. яъне ки то андозае бештар ноадолатӣ нисбати расул боқиев дида мешуд барои ҳамин ҳам онҳо тасмим гирифтанд ки шуморо ҳамчун довар ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар кунанд. бале албатта чунки кае ки вайҳо дар мусобиқа буданд ҳама шоҳиди ҳол буданд ки чӣ хел расул куштин гирифт ва аз тарафи доварон чӣ хел доварӣ карданд ва кумитаи миллии олимпӣ таслим гирифт ки мо довар тайёр кардан дар кор бале барои довар тайёр кардан ҳатман забони англисӣ дар кор буд. аввалан соли 2008 ки маро сафарбар карданд ва ё гумон доштанд ки аз имтиҳон не фақат аз ҳамун семинар гузаштан дар кора вале баъдан соли 2009 ба экзамен рӯӣ мекунем. вале ман миннатдории худро ба федератсияи дзюдои вилоятӣ ки Шоамиров кишвар ҳамон вақт роҳбарӣ дошт вай сам гузошт ва барои сафарбар кардани ба ин мусобиқа ҳам аз мақомоти ҳокимияти давлатии вилоят ва ҳам шаҳр ман миннатдор ҳастам ки ҳамин сол ба ман кӯмак карданд. соли 2008 соли 2014 дарҳол дар бораи ин сол гап мезанем. Дар вақти чемпионати Осиё шумо дар яке аз мусобиқаҳо дар вақти чемпионати Осиё шумо дорои категорияи доварии байналмилалӣ гаштед, яъне ки ин қуллаи баландтарини доварӣ аст дар дунё. Он дам шумо 32 сола будед. бале ман дар синни 30 солагӣ соли 2012 агар хато накунам дар шаҳри Будапешт он вақт ҷоми ҷаҳон байни занҳо гузашта буд ҳамин мусобиқаи дзюдо ва дар ҳамон вақт ман хостам дар синни 30 солагӣ ҳамин унвона ҳимоя кунам. вале мутаассифона аз ҳамаи имтиҳонҳо ман гузаштам ва баъдан вақте ки комиссияи ҳузур дар ҳамон дост ва он гуфтанд ки синни соли шумо 30 сола аст шумо шитоб накунед соли оянда ё солҳои дигар мо шумода ҳамун дараҷаро ба шумо пешниҳод мекунем ва баъдан соли 2014 баъд аз танаффус дар ҳамон вақте ки ман дар бозиҳои олимпӣ кор кардам дар муддати як сол дар бозиҳои олимпии Лондон ва баъдан соли 2014 дар шаҳри Гонконг соҳиби ҳамин унвон шудам довари дараҷаи олимпӣ. то андозае ки мо маълумот ба даст овардем ҳамон дар фосилаи 6 сол байни солҳои 2008 ва 2014 яъне ки аз дараҷаи Б то ба дараҷаи А шумо дар яке аз суханҳои худ қайд карда будед ки мушкилиҳои молиявӣ ва рӯҳӣ доштед дар ҳамон вақт. каме шарҳ медодед ҳамон вазъиятро? албатта бе мушкилӣ ягон кора шумо сазовор намешавед. мушкилии молиявӣ ва мушкилии рӯҳӣ чунки мушкилии молиявӣ дар он буд ки ман бояд дар муддати 4 сол аз соли 2008 то 2012 дар тамоми мусобиқаҳои берун аз кишвар иштирок кунам. манда дар кор буд дар як сол тақрибан 12 мусобиқаи байналмилалиро бояд доварӣ кунам ба ҳайсе ки ман бояд таҷриба омӯзам аз дигар давлатҳо аз доварӣ ва чуноне ки худатон шоҳид ҳастед барои маблағ дарёфт кардан дар ин мусобиқа бисёр мушкилӣ буд ва баъзе вақтҳо
дар шаҳрҳои Федератсияи Россия мо аз ҷиҳати танқисӣ маблағ бисёр мушкило кашидем. магар дар ҳамон шумораи зиёди мусобиқаҳое ки шумо ҳакамӣ мекардед маблағ пардохт намешуд ба шумо? Не, чунки мусобиқаҳое буданд ки бе пардохти ҳамун аз тарафи ҳамун кумитаи тадорукоти мусобиқа пардохт шуданд. Чунки кай вақте ки марҳиларо мегузаронӣ, ҳамун марҳилаи мусобиқаҳое ҳастанд ки дар ҳамун мусобиқаҳо маблағ пардохт намекунанд ва баъдан ба дараҷаи олимпӣ мегузарӣ ва соҳиби ҳамун аз тарафи Федератсияи байналмилалии ҷаҳонӣ шуморо ҳамун маблағ пардохт мекунанд. Вале инам солҳои 2013 шурӯъ шуд ҳамин кор барои пардохт кардани маблағ барои доварон. ҳамон мушкилиҳои молиявии шумо то ҳамон андоза расида буд ки гӯем барои лавозимоти асосӣ пул намерасид? Буданд чунин гуна ҳолатҳо? Не, ҳамин хеле набуд, чунки лавозимоти ҳамун доварӣ чия, як костюм, як шим. На, барои лавозимоти асосии зиндагонӣ масалан гӯем ки фавран пул равон кардан дар лозим аст ба Тоҷикистон, аммо пул нест. Хай ман аз тарафи молиявӣ танқисӣ буд, вале падару модар ва авлод ва дӯстон ва ҳамун одамое ки маро дастгирӣ карданд, ман миннатдории худро ба онҳо баён мекунам то ҳоли ҳозир, чунки ман ба ин дараҷа расидам. Дар ҳамон вақт барои бозгашт ба ҳамун ҳолате ки пешакӣ буд уже чӣ набуд, имконият набуд, фақат ба пеш рафтан буд, ба сазовори ҳамин дараҷаи довари олимпӣ шудан ва муаррифгари миллати тоҷик шудан дар кор. соли 2014 соли таърихӣ, як саҳифаи нав дар риштаи ҷудои Тоҷикистон. Аввалин довар аз Тоҷикистон унвони дараҷаи байналмилалии А-ро соҳиб мегардад ки шумо ҳастед. пас аз он зиндагонии шумо чӣ қадар тағйир ёфт? дар зиндагиам тағйироти куллӣ ба вуҷуд омад ки дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ман ҳамчун довар мара фарёд карданд ва ҳамчун довар ба ман боварӣ доданд ки ман ҳамун сабқатҳои ниҳоӣ финалӣ доварӣ кунам. ин яке аз беҳтарин дар зиндагии ман ҳамин кор аст ки чӣ хел мегӯям ки тамоми ҷаҳон ба ман боварӣ метиҳад ки ҳамин сабқатҳоро ман довар бошум, аз дастаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва муаррифгари миллати тоҷик бошум. Чунки шоҳиди ҳол ҳастем ки тамоми мусобиқаҳо ба таври мустақим аз барномаҳои телевизиони варзиш тамоми мусобиқаҳои ҷаҳонӣ нишон дода мешавад. ва вақте ки аввалин маротиба рақобатҳои гран-при, гранд-слам, яъне ки ҳамин мусобиқаҳои бонуфузтарини риштаи ҷудо ҳастанд, ҳакамӣ мекардед, ба чӣ мушкилиҳо рӯбарӯ шуда будед? албатта бе мушкилӣ ягон кор нест. Дар ҳолате ки ман аввалин бор соли 2015 буд дар гранд-слами Париж баъд аз ҳамун ҳимояи доварӣ аввалин мусобиқае буд. Ин яке аз мусобиқаҳое ба ҳисоб меравад ки ба ғайри расмӣ чемпионати ҷаҳон аст, тоскулои бузург. ва ман худа дар ҳамун вақт дигар хел ҳис кардам ки чунки қатъи ман ҳамун доварое буданд ки ва ё 2 маротиба дар бозиҳои олимпӣ доварӣ карданд, 6 карат дар чемпионати ҷаҳон ва ман яке аз ҷавонтарин будам дар ҳамун группае ки ман доварӣ кардам. ва албатта мушкилӣ буд, хатогӣ буд, вале ба ин нигоҳ накарда ман боз хатогиҳои худа ислоҳ кардам, мепурсидам ҳамун доварое ки таҷрибаашон калон буд ва баъдан оҳиста оҳиста марҳила ба марҳила ба он феҳристи ҷаҳонии доварое ки ҳастанд дохил шудам. ягон фишорро эҳсос мекардед? фишори дарунӣ буд, агар хато намекунам. ҳамун эҳсосоте ки дар ҳамун ҷо довар ҳис мекунад, ин ба ҳар кас фаҳмо нест, чунки тамоми ҳамун тамошобин қариб 10,000-5,000 шуморо нигоҳ мекунанд ки сабқата шумо чӣ хел доварӣ мекунед, чӣ хел баҳо метиҳед. агар хатогӣ аз тарафи довар рӯ дода мешавад, ҳамун варзишгарон меҳнат мекунанд таъти 2 сол, 3 сол, 4 сол ва як хатогӣ аз тарафи довар мешавад, ин меҳнати вароро месӯзӣ ва ҷавобгар ҳастӣ барои ҳамин. дар риштаи ҷудо қуллаи баландтарин чӣ барои варзишгар ва чӣ барои довар ин бозиҳои олимпӣ ба ҳисоб меравад ва ҳадафи шумо низ доварӣ кардан дар бозиҳои олимпӣ буд.
довар ва коршинос бояд ки ба кадом талаботҳо ҷавобгӯ бошад, то ки ӯро ба бозиҳои олимпӣ таъин кунанд? албатта федератсияи байналмилалии дзюдо яке аз беҳтарин федератсияҳои ҷаҳон ба ҳисоб меравад. ҳозир талаботҳое ки нисбат ба довар доранд дар он ҷо бисёр нозук ҳастанд. ҳар як талабот бояд иҷро шавад ва ба ҳамун кор ва феҳристи ҷаҳонии доварон бояд бо талаботаш кор кунем. ҳамун сари вақт дар ҳамун маҷлисҳо ҳузур дошта бошад. ҳамун бисёр кори мо бисёр бо почтаи электронӣ аст ва бо забони англисӣ. Дар ҳамун вақт ба онҳо бояд ҷавоб диҳем, ҳамун вақти семинарҳо бояд иштирок кунем ва дар ҳамун сабқатҳо бояд дар вақти худашон бошем. бисёр талош карда будед то ки дар бозиҳои олимпии рио 2016 ҳакамӣ кунед? бале мутаассифона ҳамин кор нашуд, чунки дар он ҷо комиссиони доварон ҳастанд ки ҳар бор ки доварӣ мекунед пеши шумо мебиёнд ва шумо қати суҳбат мекунанд ва ба шумо тавсия медиҳанд чӣ кор кардан дар кор ва чӣ хеле шумо бояд ба дараҷаи ҳамун довари олимпӣ расида шавед. вале хатогӣ набуду ҳамун лимити доварие ки буд дар ҳамун вақт барои 18 кас вай пур буд. ҳамун доварое ки дар рио де жанейро иштирок карданд ҳам аз ҷиҳати таҷриба калон буд аз вайо ва ҳам аз ҷиҳати доварӣ. ва ман кӯшиш мекунам ки дар бозиҳои Токио агар ба даст намебирам ҳамин кора, ба бозиҳои Париж ҳатман, чунки мақсади ман аст. мо низ хоҳони он ҳастем ва Рамзӣ, биёед акнун фаъолияти шуморо берун аз кишвар яктараф монем. шумо ҳамчун коршинос ҳақ доред ки таҳлил кунед вазъи кунунии соҳаи довариро дар ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамин ҳолати ҳозира мавҷуда бударо шумо чӣ гуна шарҳ медиҳед? албатта соҳаи доварӣ чӣ дар риштаи ҷудо, чӣ дар умуман навъҳои варзиши куштигирӣ? дар ҷумҳурии Тоҷикистон сатҳи доварӣ дар дараҷаи баланд нест, чунки таҷрибаи доварои мо намерасад ба ин кор. Барои аз ба ин дараҷаи баланд расидан доваро бояд кӯшиш кунанд. Аввалан ин аз ҳамун худи довар вобаста аст. вай бояд забон омӯзад. ҳамун семинарҳои ҷаҳонӣ ки ҳозираш дар шабакаҳои иҷтимоӣ тамоми семинарҳои ҷаҳонӣ пайдо карда мешавад. ва ман тайёр ҳастам ва бори дигар ва пеш ҳам гуфтам ва ҳозир мегӯям ки ман тайёр ҳастам барои ба пеш рафтани ҳамун дзюдои тоҷик ва махсусан ҳамун доварони тоҷике ки ҳастанд, ман барои вай тайёр ҳастам ки вайро дар сатҳи баланди доварӣ бошад ва дзюдои мо пеш равад. Рамзӣ, иқтибоси суханҳои худи шумо: аз сабаби норасоии доварони баландихтисос дар Тоҷикистон мураббиён ҳакамӣ мекунанд. мусаллам аст ки онҳо бетараф нестанд, зеро шогирдони онҳо низ иштирокчиёни мусобиқа ҳастанд ва ба онҳо афзалият медиҳанд. дар натиҷа таъсири манфӣ куллан ба варзиши тоҷик мерасад, зеро дар баҳогузории онҳо адолат вуҷуд надорад. бо забони русӣ гуфта будед, ман тарҷума кардам. яке аз сабабҳои асосӣ ки ба пеш нарафтани дзюдои тоҷик ин ҳамин аст ки доварони мо, нисфи доварони мо ва мураббӣ ҳастанд ва ҳар як мураббӣ мехоҳад ки шогирди вай пеш равад ва соҳиби медал шавад дар ҷумҳурии худмон, дар даруни ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон. ва ин таъсир мерасонад барои пешрафти дзюдои тоҷик ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ нишон додани натиҷа. чунки ҳар як мураббӣ мехоҳад ки варзишгар вай ҳамун соҳиби медал шавад. вале мо бояд кӯшиш кунем ки як гурӯҳ доварои алоҳида ба ғайр аз мураббӣ бошанд, чунки ваё дар дзюдо бошанду мураббӣ набошанд, мураббии расмӣ. ваё кори ваё фақат доварӣ ва дигар корҳои дзюдо. мо метавонем ҳамин кора кунем ва пеш равем дар доварӣ ки дар Тоҷикистон аст. шумо робитаҳои хеле наздик доред бо кори Федератсияи ҷудои Тоҷикистон. барои чӣ ҳамин корҳо то ба ин дам анҷом дода нашудаанд? раҳмати калон ба Федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳамеша дар тамос ҳастем, ҳамеша фарёд мекунам ва ҳамчун мутахассис қатъи ман кор мекунанд ва махсусан ба роҳбари Федератсияи ҷудо Нуралло Лоиқов ва ноиби президенти Федератсияи ҷудо ки дар муддати 2 сол федератсия қатъи кор мекунад, Парвизи Нуриён ки
ки ин яке аз беҳтарин коргарон ба ҳисоб меравад ва соҳаи ҷудо ва варзиша бисёр хуб медонад ва мо кӯшиш мекунем ки ҷудои тоҷик пеш равад. дар арсаи байналмилалӣ ҷудочиёни тоҷик сазовори ҷойҳои баланд шаванд. қабул рамзӣ, онҳо хоҳиш доранд ки ба фатҳи қуллаҳои баланд расанд ва барои чӣ ҳамон нақшаҳое ки шумо гуфта истодаед ки мо чӣ кор бояд кунем ки доварӣ ба сатҳи баланд бардошта шавад? Барои чӣ то ба имрӯз ягон чораҳои мушаххас андешида нашудаанд? То ба ин дам сар аз соли 2008 ягона довари байналмилалӣ аз Тоҷикистон танҳо шумо ҳастед. ин аз чӣ? Аз фориғболии худи доварон аст ки хоҳиш надоранд, талош намекунанд? Дар чӣ шумо проблемаро мебинед? ҳастанд мушкилиҳои даруние ки ва ёда бояд кор кунем, чунки бисёр мураббиҳое ҳастанд ки ва ё намехоҳанд ҳамин пешрафти ҷудо дар Тоҷикистон баланд бошад, чунки ва ё мехоҳем ки фақат дар даруни Тоҷикистон ҷудо бошаду берун не. барои инкор кардани ҳамин корро мо бояд бисёртар семинар гузаронем, бисёртар курсҳои бозомӯзӣ ташкил кунем барои ҳамун муаллимон, барои ҳамун доварон ки сатҳи ҷаҳонии ҷудоро бояд ба ваё фаҳмонем чӣ хел аст. Ва агар мо ин корро ба пеш барем, мо метавонем ҳамун натиҷаҳои баланди ҷудои тоҷикро дар ҷаҳон ва дар худ ҷумҳурии Тоҷикистон сазовор шавем. ба ҳар сурат аз ҳамсоякишварҳо ба мисли Ӯзбекистон, ба мисли Эрон шумораи зиёди доварони дараҷаи байналмилалӣ ҳастанд. бале, шумо дуруст гуфтед. дар худи ҷумҳурии Ӯзбекистон 5 довари дараҷаи олимпӣ ҳастанд ва агар хато накунам 12 довари дараҷаи категорияи Б ҳастанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон 1 довари дараҷаи олимпӣ ва 5 довари дараҷаи Б ҳастанд. аммо дараҷаи Б барои ҳакамӣ кардани мусобиқаҳои гран-при, гранд-слам ва бозиҳои олимпӣ намедиҳад. Надорад, чунки дараҷаашон фақат дар қитъавӣ аст. Наврасон, чемпионати Осиё, ҷавонон ва мусобиқаҳое ки кубоки Осиё мегӯем, ҷоми Осиё. шумо қайд кардед ки ҳастанд нафароне ки намехоҳанд ки ҷудои мо ба як сатҳи баланд расад. онҳо фаҳмида ин корро мекунанд ё ки нофаҳмида? Ба мисле ки онҳо тарафкашӣ мекунанд дар рафти мусобиқаҳо ва нофаҳмида онҳо ба куллан ба вазъи ҷудои тоҷик онҳо таъсир мерасонанд. ҳастанд ҳолатҳое ки тарафкашӣ мекунанд ва ҳастанд ҳолатҳое ки вайо аз ҷудои ҷаҳонӣ хабардор нестанд, чунки ҳастанд муаллимое ки аз давраи шӯравӣ ба товозе расиданд ки дигаргунӣ дар ҷудо бисёр аст ва бисёр муаллимон аз ҷумҳурии Тоҷикистон берун нарафтагианд ва ё дар ҳамин дуруни Тоҷикистон кору фаъолият мекунанд ва бехабар ҳастанд аз қоидаҳои ҷудо, аз дигаргунии ҷудо ва он тасаввуроте ки пеш будагиаст, ҳамун методикаю дарсҳои пешқатӣ ҳамун давом дода истанд ҳамун дарсҳо, вале дарсҳоро дигар кардан дар кор. Замон пеш рафта истодааст ва ҷудо ҳамчун техника ва технология ҳамеша ҳар рӯз тағйироти куллӣ дар ҷудо аст. оид ба масъалаи ҳакамӣ кардан дар чемпионатҳои дохилии Тоҷикистон, шумо аз ҳад кам дар мусобиқаҳои дохилӣ доварӣ мекунед? бисёр вақтҳое мешаванд ки ҳамун сабқатҳо ё мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ мешаванд ки ман дар ҳамун вақт дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳуриявӣ фаъолият кор мекунам ва наметавонам дар ҳамун вақт дар мусобиқаҳои дохилии ҷумҳурӣ доварӣ ё ба ҳайси довар ё ба ҳайси ҳамун сардовари мусобиқа. дар соли 2017 як низои муайяне ба вуқӯъ пайваста буд дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба шумо робитае дорад. як хабар нашр шуда буд, онро мо як бори дигар тавонистем ки дастрас намоем ки довари дараҷаи байналмилалии Тоҷикистон Рамзӣ Шамиров 5 сол ҳаққи доварӣ кардани мусобиқаҳои Тоҷикистонро надорад дигар. То кадом андоза ин гап асос дорад ва рост аст? вақте ки соли 2016 мо мусобиқа дар ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи байналмилалӣ гузаронда будем, мусобиқаи Вастан.
дар ҳамунҷо ҳолатҳое буданд ки аз тарафи доварон хатогӣ амро дода нашуд, вале хатогӣ донистанд ҳам мураббиҳои дохилии Тоҷикистон ва ҳам варзишгарон. бахшиш як лаҳза, чӣ хел ки хатогӣ набуд, аммо хатогӣ донистанд? вале варзишгарон ва мухлисоне ки шиштагӣ буданд ва ё аз қоидаҳои ҷудо ҷаҳонӣ бехабар буданд. ин боз бармегардем ба ҳамун саволе ки шумо додед ки барои чӣ равнақу ривоҷи ҳамин ҷудо дар Тоҷикистон кам асту муаллимҳо, чунки ваё қоидаи ҷудои ҷаҳониро надонистанд. онҷо ҳолате буд ки ваё фикре карданд ки ҳамун довар хато кард. довар аз ҷумҳурии Афғонистон буд. вале баъдан дар навор дидем ки аз тарафи доварон ман ҳамчун сардовари ҳамун мусобиқа будам. ва баъдан кае ки ман ҳамин мусобиқа тамом мешавад, ман дар гранд-слами Париж худи ҳамин моҳ доварӣ кардам сабқатҳои финалӣ ва баъд аз бозгашт ман омадам дар ин ҷо уже дигар гапҳое ки гуфтанд, мара фарёд карданд федератсия ва узре пурсиданд ки мо ҳамин гапа нагуфтем ки шуморо 5 сол хориҷ кардем, шумо дар ҷаҳон доварӣ мекунед. ин хел гапҳо нестанд. ин аз кадом расонаҳое буд ман худам ҳам намедонистам, чӣ ба ин хелу чӣ ба ин хел карданд. яъне ки расонаҳо дурӯғ мегуфтанд? бале, ба ҳисоб меравад ки ҳамун одамои мутасаддие ки буданд, ман рафтам пурсидам ва ё гуфтанд ки мо ҳамин гапа назадему ин кор набудааст. рамзӣ, иштибоҳи калонтарини роҳдодаи шумо дар мусобиқаҳо ки то ҳол худро бахшида наметавонед, буданд чунин ҳолатҳо? албатта солҳои аввале ки соли 2015 буданд, ман дар бисёр мусобиқаҳои ҳамун сол ман ҳамчун аввалин қадамое ки дар гран-при, дар тосқилои бузург, дар чемпионати Осиё задам, буданд хатогиҳое ки ман ҳис кардам ва ба ман тавсия доданд ки ҳамин хатогиҳо дигар нашаванд. ва ман боз кор кардам, ҳамин хатогиҳоро таҳлил кардам ва то ҳозир дар ҳамун феҳристи доварон қарор дорам. ягон мисоли дақиқ оварда метавонед? мисоли дақиқ оварда дар гран-при Киндаои ҷумҳурии Хитой. дар онҷо ҳолате буд ки варзишгар духтари Австрия қатъи Хитой гӯштин гирифтанд ва дар ҳолати асайқоми қапидани ҳамун варзишгар духтари австриягӣ барои раҳо додани пои худ ман дар ҳамун вақт матъ додам, истодам гуфтам. вай ҳамун вақта пои худа кашид. ин сабқати финалӣ буд барои ҷои гирифтани ҷои якум тилло мубориза бурданд. соҳиби ҳамун давлат Хитой ва ҳам варзишгари беҳтарини Австрия, чемпиони ҷаҳон ҳамун духтарак сабқат карданд. вале баъдан ман буромадам ва ба ман тавсия доданд дар маҷлис ва дар дигар ҳамин хатогиро дода нашавад. ҳамун матъ нодуруст буд ҳамун вақта. дар ҷудо чунин мумкин аст ки довари рӯи татами қарори худро барорад, баъдан наворҳои такрориро бубинад ва қарори худро иваз кунад? албатта, бе ин ҷудо нест, чунки аввал бояд аввал фикри доваре ки дар татами аст, вай бояд фикри худа нишон диҳад ҳама вақт. ва баъдан агар хато бошад ё рост бошад, дар навори такрорӣ ҳамун комиссионе ки шиштагиан се кас ва ё мебинанд, ё ҳамун хел мемонанд ҳамун фикри довара, ё агар хатогӣ бошад ҳаллиш мекунанд. ин асоси доварӣ дар ҳамин аст ки ҳамун довар бояд фикри худа дошта бошад. ягон маротиба ҳолате буд ки мегуфтед ки бас тамом, ҷудо барои ман нест, доварӣ кардан намехоҳам, тарк мекунам? не, ҳамин хеле ҳолатҳо набудастанд. баръакс мехостам ба пеш равам ва то ҳамун қолаи баландтарини доварӣ ҳастад ки ба ҳамун раст. айни замон ба чӣ кор фаъолият машғул ҳастед? айни замон ман ҳамчун довар дар сабқатҳои мусобиқаҳои ҷаҳонӣ доварӣ карда истодам ва дар федератсияи ҷудо ҳамчун мушовир кор карда истодам. рамзӣ, каме аз нақшаҳои ояндаи худ маълумот медодед. чуне ки медонем, дар соли 2020 бозиҳои олимпии Токио баргузор мегарданд дар кишвари асосгузорони риштаи ҷудо. бале, соли моҳи август дар шаҳри Токио бозиҳои олимпӣ баргузор мегарданд. албатта ман хоҳиш дорам ки дар ҳамин бозиҳо ҳамчун довар иштирок кунам, вале мутаассифона ҳамун феҳристи ҷаҳони доварӣ аллакай муайян шудагиянд. 16 довари ҷаҳонӣ дар ин бозиҳои олимпӣ доварӣ мекунанд.
рамзӣ бахшиш соли 2016 шумо гуфтед ки аз ҳисоби ки нафарони дигар аз ман дида таҷрибаашон бештар буд. дар соли 2020 барои чи шумо шомил накардан ба ин феҳрист? дар соли 2020 иштироки доварое ки 18 буданд пеш. соли 2012 22 буданд. 22 довар доварӣ карданд дар бозиҳои олимпии Лондон. Ва баъдан ҳамун иштироки доварии доварон кам карданд ба 20 расид. дар соли 2016 дар Рио де Жанейро ба 16 расид. ва ин сол мумкин ба 15 ё ба 16 кас мерасад. аз ҷиҳате ки Осиёи марказӣ як кас бояд равад, ин маълум аст ки ҷумҳурии Ӯзбекистон Рамзиддин Саидов аллакай муайян шудагӣ аст ва се духтаре ки ҳастанд аз ҷумҳурии Моғолистон, аз ҷумҳурии Корея ва аз ҷумҳурии Ҷопон. аз қитъаи Осиё 4 кас, аз қитъаи Аврупо 7 кас ва баъдан дигарҳо аз 2 касӣ 1 касӣ аз қитъаҳо. ин қитъа қатъӣ ба назар мегирад. акнун нақшаҳо ба соли 2024 мемонанд? бале, албатта. шумо гуфтед ки ҳамчун мушовир дар Федератсияи ҷудои Тоҷикистон кор мебаред. як лоиҳаи ҷадиде аст ки айни замон ҷорӣ шуда истодааст дар ноҳияҳои дурдаст ва умуман дар тамоми қаламрави Тоҷикистон. ин лоиҳаи ҷудо дар мактабҳо аст. ҷудо дар мактабҳо ман бори дигар такрор мекунам ки раҳмати калон ба Парвиз Нуриён ки дар муддати 1 сол бо ин барнома кор кард, вале бисёр мушкилиҳо буданд, вале мутаассифона мо соҳиби ҳамин барнома шудем. Тоҷикистон дар давлатҳои дигар бошад ин марҳилаи дуюм аст ки ва ё ҷудоро дар мактабҳо барнома карда истоданд ва ҳозирада бошад дар Тоҷикистон ба 20 мактаб. ин марҳилаи якум аст ва ман ҳамчун роҳбар дар ин барнома кор мекунам аз моҳи феврал таҳти сарпарастӣ ва назорати Федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи байналмилалии ҷудо. мо мехоҳем ки дар мактаб масалан дар хурдсолон ҷудо ҷорӣ кунем ва ҷудои байналмилалӣ, чунки пешрафти ҷудо дар ҷаҳон бисёр тез аст ва масалан дар Ҷопон аз 3 солагӣ ба ҷудо машғул мешаванд ва теъдоди иштироккунандагон дар Ҷопон 7 миллион нафар аст, ҷудоро кордор ҳастанд. ва мо мехоҳем ки дар Тоҷикистон ҳаминро ҷорӣ кунем, ҷудои ҷаҳонӣ, ҳамун тибқи қоидаҳои байналмилалӣ. ин яке аз самтҳое мебошад ки нишондиҳандаи саломатии кӯдаконро ба назар мегирад аввали аввалаш ва баъдан ба варзиши профессионалӣ тайёр кардани ҳамин кӯдакҳо ва ба қолаҳои баланд расидан. рамзӣ, ташаккури зиёд ки вақт ҷудо кардед. оид ба ҳама масъалаҳое ки мо мехостем ба худ ҷавоб бигирем, ҳама онро шунавидем. ба шумо барори комёбӣ муваффақият хоҳонем дар мусобиқаҳои дар пеш истода ва мо умед дорем ки саҳми худро дар рушду ривоҷи риштаи ҷудо дар ҷумҳурии Тоҷикистон мегузоред. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи сирри ногуфта ба анҷом мерасад. хотиррасон мекунем ки дар мо ҳамсӯҳбати мо имрӯз буд Рамзӣ Шамиров, ягона довари байналмилалии дорои дараҷаи А аз Тоҷикистон, ва мо умед дорем ки дар солҳои оянда низ теъдоди чунин доварон аз ҷумҳурии мо бештар мегарданд. то дидорҳои дигар, сарбаланду хонобод бошед. хайр.